тайёрм барои батл кардан қатӣ. Ма ҳозир мегӯм ки мисол реперҳои туфтатарин рамзадо гӯё чизи неправилӣ мекунанд, таланти нави кам маъқулот бид ки ина қатишфи дарозӣ шидӣ. Ма рости гап акаи беҳрӯза мненияи барон мада интереснияи мақсад. Салом алейкум Мейрош. Салом. Коро хуб? Тинч. Кепкат забидайта. Гап нест, кепкам кунае барем. Толабаги. Аввалан табрик мекунем барои дар батл ғолиб шидан дар батли хати Омон Ҷонс. Раҳмат. Якум саволи ман ҳамин батле ки карда будӣ худат қаноатманд ҳастӣ ё ки не? Ба чени қуввае ки ман сарф карда будам дар батл, бале. Яъне чанд ки худ мехостам ҳамон чиза кардам да. Авве ки бугӯи аввалаш ки бояд яъне батлер качествара гум накуна ва мо яке аз ҳамон батлерое ки ҳамин батл мода качестваи батлмона гум карда будем камтарак. Аз ҷиҳати сифати яъне ҳамун сифати батл бигем да, в общем батл хато намекунем. Яъне ҳам айрӯи версус кам будагимон, ҳам айрӯи ҳамун ташкилкунандаи ҷо, бале, айрӯи овоз, айрӯи ҳамаи чӣ, мақсад камтарак качествамон паст шида буд. Ва мақсад ҳамин чизаш камтарак зиқем ки качестваи худмона камтарак паст кардем да. Иншоалло ҳаракат мекунем ки ояндада ҳеҷ чиза такрор накунем дига. Баъди батл хати Омон Ҷонс ягон рӯбарӯ шудагӣ? 5 дақиқа баъди батлам регарда шида будем. Ма вақти зиёди надорем ки мисол вай кай ки душанбе мебия бирем да ягон ҷо бишинем. Мисол агар душанбе бия мебинем шахай. Мақсад ки ягон чӣ нестай да, ҳама 100%. Як саволи бугем шахсӣ дорам. Хати бисёр қариб хати любой ҳамин сопернике ки ту батл кардагӣ, баъди ҳамун фит кардагӣ хати Омон Ҷонс. Бисёр хати батл кардагӣ нест худ бора. Ҳамун 4 батл кардагӣ, чанд та кардагӣ? Ва ҳамун ягона треке ки хати нави нашидагӣ, бигем якам сабабаш ман шидам, то што ман минусое ки шумо да маъқул буд. Бале. Минусое соз кардагӣ ки ман заказ карда маъқултон нашуд ва дуюм сабабаш што батли 6-1 бигзара, баъди батло шава. Ин чиза боварӣ дорам иншоалло якчанд минус ҳаст, заказ кардагӣ маъқултон мешавад. Нашуд Омон Ҷонс. ҳамин чиз возможно ё ин ки не? Хати Алик фит карди, хати рости я ма Алик вай хати бахи хати мисол чихе бугум вақти во хати батл карда будам, вора мара талантшона як бор чиди интересоват карда будам ба пешаи батл кардан ва таланти ӯ бачака омада маъқул буд. Ма просто ҳадуши хатишон трек кардам ва ма ба фикрам худам я Алик шавай карда будам, трек гуфта будам ё ки хеле ки намедонам ва ма розӣ будам да қативо фит карданда, барои ки таланти буд омада сахт маъқул шида буд вақти нав дида будамшон ва Омон Ҷонса рости гап творчестваш сахт маъқул монестай да ва шояд нашава. фаҳмо. Баъд қатъи баъд шояд оли биган дар комментариё нависанд ки таланти нави кам маъқулот буд ки ина қатишфи дарозӣ шидӣ бачакои чиза просто бисёри баъд одамо мехостанд ва ма 100% ва тавозира мехоҳанд ва боварии комил дорам ва 100% гуфта метавонам ки чени фити маву навик фити маву Омон Ҷонса талаб намекунанд. Бале. Дар батли шумо Акай Додихто тоқат доварӣ кард ва ӯ ду доваре ки бояд доварӣ мекарданд, видеои Акай Саидакбарро нигоҳ кардам. Чӣ мегӯянд? Тоист отказ кардан ва хеле ки Акай Саид мегӯяд ҳамин ӯҳдадорӣ дар сари вай набуд. Барои чи ҳамун доварҳое ки шумо интихоб кардем бигем ё ки шумо бояд файручо мекардед наомад? Ма рости гап Акай беҳрӯза ба фикрам довари худам гуфта будам ки вай дар барномаи худам даже омадагӣ нестай ва ман ҳеҷ чиз хафа шидагӣ нестам. Шояд ман дар ҷоя вай бошам накунам, гуфта будам бо дар барномаи дигар ва иҷадам ҳамун гап ай гап мо намегардем гуфти гапҳо. Шояд ман ба ҷои вай мешидам ҳамин кора бо намекардам. Барои вай дар кор нест дар батло. Бале дар кор нестай шад. Ва ман ай чиз гуфти гапҳо зиқам нестам ва ман ждат ҳам накардиста будам ки биёя барон мада голостия. Мақсад ма чиста адуши мненияи барон мада интереснияи мақсад нисбат ба ҳамаи судиё, барои ки вай ҳама чиза дар ҳамин реп дидагияй, мақсад ҳам стил ҳамаи чира дидагияй ва ягон камбудӣ хичам надора. ҳамин сабаб мада мненияи барон сахти бад интересни буд.
просто хостам ки мене нешафам. довари акай доди худо ака май савола наметем то розӣ будӣ ё ки не баро ки голошро дарта додага ак мози бугум не ма розӣ нестам аки масалан бой медоди баи савола медодам просто савол ки оиди амин доварӣ кардани акай доди худо чӣ фикр дорӣ ҳичи яма ништяга танҷа масалан правильно судит кардам ака айрӯи тембри голос рост мегавая омонҷонса то што вай минусои шумни гирифт ки овозша намефаҳми аввалаш баъд диемаш шояд овози худаш камтара қувваш намерасид барои ун минусора хайр рост мегӯяд мақсад правильно мегӯям касе мо да критика мекунам мо қабул мекунем якози бо фикр накунанд ки мара вай баъодод ба ма ҳеч чиза қабул кардистам моро чизе бигӯянд мо қабулш мекунем либоса қабул мекунем бале ма мегӯям ки бойда қабулай брадим не тай мисол ҳар кас не шахсихча дора ма ҳозир мегӯям ки мисол реперои туфтатарин дар назари ман уна ваёан но барои мухлисои ваён ма туфтатарин реперам мисол ҳеч чиза ҳеч када наметавонам рост ҳар кас фикри шахсихча дора бале саволи дигари мо дар соли 2020 ака бигем охириш омад тамом меша ягон батл мешава ё ин ки не ака рости гап мо чӣ бугум ма любое время уже мақсад тайёрам барои батл кардан қати любое кас дар любое ҷо желательно дар дридишам бешава батл ҳама вақт ма тайёрам барои батл просто организатор дар корае ки пайдо шава буга фалони хати биё батл кунӣ дар любое время ма мисол дигар намехоҳам ки визефол битим ба ягон кас қабул кунад ба ма чахчах кунад хати вай не мисол шуми хайзиёти чӣ дар корае ма то ҳозира чизере ки гуфтагим кардагим ва чизере ки накардам значит вай чиз ай ма вобаста набудам мисол яке аз онҳо батли дар Москва мешидагим ки ма ҳамақа чизе ки ваъда кардам накардам ҳамин чиз буд ки бояд мора чӣ хеле ки хитам медонӣ бояд акай доди худо Москва мебурд батл мекардем ва чизере ки ма худам гуфтагим ваъда кардагим ай ма вобаста буд кардагим то ҳамин қарӯза мақсадам хеле треки навта ма гӯш кардам барои ки як ду бор вақти хонданада дидам и намедонам ака ту трек там мехони намехони номаълум в общем кай мебурам трек не ҳозир не барои ки мехонем беҳад треки девона бале бачаҳако як хабари бениҳоят хуб яъне услуб стилои пробежкое ки то имрӯз шумо фаҳмидагӣ буден ай ура бо як уровени дигар намтаракша барои шумо пешниҳод мекунем рӯзҳои наздик ва кафолат метиҳем ки шумода маъқул мешава барое ки ин намуди пробежка ба фикри ма ки набуд реально ва шумо хитон медонед ки мисол мо просто так ҳавои гавну мезанем ки инои чиза бинен ба як чизи туфта пешниҳод кунем кае ки гуфтем значит ягон чизи серьёзне бидагия ва ин чизам гуфтаистам ку ба кафолатош одамое ки дӯстдори пробежкаву техникаанд сахт маъқулшон мешава ва намуди нави пробежкаҳо дар шояд дар санъати репи тоҷик бошам мисол ма то ҳозира чанд хел гӯш кардам ун намудиш набуд ва интизор мешем треки зурай мақсад рӯзои наздик мебуроя шояд ба клипш буроя хеле гуфти савола фуромӯш кардам трек кай мебурая гуфтӣ хулоса рӯзои наздик як ҳафта ду ҳафта як ҳафта ду ҳафта дери дера уже ин вобаста ба фикр май ҳасан мадудов мекунам ҳам ҳасан мадудов ҳам ай чанд кас да мақсад зависит мекунад барое ки хайм хеда мо мероҷ тара бигем уже як репери бо таҷриба бигем хато намекунем барое ки тӯли чанд сол шуд дар ҳами уже 6 сол шуд сфера ҳастӣ ва каму беш дидагӣ ҳастанд нафароe ки репа нав сар мекунанд ва ман уверенам ки дар тами савола додагианд ки ҳамин репа чӣ хел сар кунем мақсад чӣ тавсия метӣ барои ҳамон нафароe ки репа сар карданианд аввало бачаҳако одамое ки саркаданианд одамое ки саркаданианд хоҳиш мекунам аз шумо бачаҳако агар цел дошта бошед дар драни реп яъне дар ҳами сар кардан карьераи реп сохтан хоҳен агар дар хитон цел дошта бошен сар кунен як чизи як дунёи дигаеда мақсад бигем чихе дар назари бисёриҳои як чизи пастам ки боша но ин дунёи калони хича дора реп агар цел дошта бошен беҳтарин агар цел надошта бошен бачаҳако хубуш ҳамин чиза даст назане ки мисол таънаи даҳани мардум наша ки эй нав репер хибра иҷа ту репери чӣ мақсад не хеле нагантон
мисол ба монанде ки мо як чанд цел доштем бачаҳако, ина мисол яке аз цели асосии ман дар сар карданам, ман просто дар состави СК буданам буд ки мо СК дам дуромадем. Дим цел хати абада фит кардан буд ки уже мо як 4-5 трек кардагем ва баъд хезе, баъд барон, баъд батло, баъд мақсад якта цел мондем ва ба мақсадомон расидем гуфти гапо. ва шумоам гуфтанiem ки агар шумоам як цели асосии худтон надошта бошен, хоҳем ки мақсад ба ҳамун целтон бирасен, ай қувваи худтон боварӣ дошта бошен, сар кунен. Чизи хуба як дунёи калон ай мақсад барои худтон як имтиҳони хуб мешавад дар зиндагӣ. Мисол ман ҳурмати зиёди баъд мекунам бачаҳако, одамоеро ки цел доран ва ба сини ҳамо ҳадафи худшон рафтан мегиранд. Мара дар бисёр ҷо мегӯянд брат ту трекҳо девона качат мекунанд, мақсад унаҳо фалонира би чум чӣ мегӯянд, мақсад чум чӣ мехонанд ки популярния уқа гӯш мекунанд. Бачаҳако ман дар любой ҷо бо ҳамо одаморам таъриф кардагим берун ай видео, берун ай реп. Вай шояд ҳадафш сини ҳамун чиз боша ва вай сини ҳамун чиз рафтестай. И чиза мо ягон вақт претензия кардан наметавонем вайда, барое ки цели вай ҳамун чизай. Мисол яке аз онҳо мисол ғамзадоро мегӯем ки ба қавли ба гуфти бисориҳо мисол ғамзадо гӯё чизи неправилӣ мекунанд, но ваё целшон ҳамин чизае, шояд целшон ҳамин чизае ки ӯро аудитория калон гӯш кунад ва ӯ сини ҳамун цели худшон рафтестиянд. Чӣ дар кораи ҳадафи як каси дигара мисол чут кардан вай уно хеле хостестай бояд макунам неву, вай чизи худша кардестай ба сӯи ҳадафш рафтестай. Мисол бисёриш ё ки барои сум, ҳадаф барои сумш мекунад ки ман бояд бирам ина хеле сум кор кунам ва ӯ чизда вай любой кор карданаш мумкина ғайри корои ғайриқонунӣ. Мақсад ӯ чизда мо претензия кардан наметавонем ва инчунин ай тарафи и паҳлуша бигирем. Мисол мо ҳам мехоҳем ки аудитория калон моро гӯш кунад ва ай ҳамиҷа конкуренсия сар мешавад ки ту дава ягон гап мегӣ, ягон чӣ мегӯй, ино берун ай реп, берун ай видео, ода мо претензия кардан наметавонем, барое ки вай сини целш рафтестай. Ва шумо ҳам агар ҳадаф дошта бошед, ба сӯи ҳадафтон ҳаракат кунен, надошта бошен хубаш ба ҳамин чиз даст назанед бачаҳако. Обод бошен ҳамакаса. Беман соли дига тиём, мара интерес нишед гуфтим ба ҳама мақсадон расидам. Мақсади навбатӣ чие? Рости гап намехостум гуфтан, но ба ҳамуса уже ҳаракат кардестам. Ман чӣ хеле ки худам медонӣ ва бо ман гуфтам ки чанд ҳадафҳоро гузаштем ва зинаи ояндаи мо, яъне дар тайёр кардани як треке ки мисол ӯ бояд барои ҳама аудитория маъқул шавад. Мисол ай рӯи ай пишти ҳамин чиз мо кор кардестем, дар болои ҳамин чиз кор кардестем ва иншоаллоҳ боварӣ дорем ки рӯзҳои наздик як треке пешниҳод мекунем ки ба тамоми шинавандаҳои вобши мусиқӣ маъқул мешавад. Вай чӣ фарқ надорад чӣ гӯш мекунад. Ин трек тайёр не и вообще дига чие барои фақат мухлисои дӯстдорои реп ва техника пробежкоҳай. Шояд ам хеле ба и ҳадафмонам расем гуфти гапо, чӣ хеле ки ба ҳадафҳои дигаримонам расидем ва ин чиз ай мухлисо, ай дастгири дигарро ҳам зависит мекунад ва боварӣ дорем ки насиб рӯзҳои наздик як треке пешниҳод кунем ки ба тамоми шинавандаҳои мусиқӣ маъқул шавад. Обод бошед. Гап нест, зинда бошед.